Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз числаи 11 май. Ҳар яки шуморо барои омади моҳи шарифи Рамазон табрик мегӯм. Касоне ки дар комментариям табрик карданд, ҳар яки шуморо низ ҷавоб дода натонистем, табрик мегӯм. Навори мо имрӯз 2 рӯза мешавад. 11 числа, 12 числа тайёрӣ барои ид. Марҳамат, то охири навор бо мо бимонед, тамошобинони азиз. Подписатсия ва лайк монданро ҳатман фаромӯш накунед. Тамошобинони азиз, дар иҷа шавҳарам посуда гирифтиян барои ида. Доштему ҳамин хеле бо маҳқулшон шуда. Ини лалиёра гирифтиян нав. Ё будан сета қатъи ё комплект шудан. Ана ёра нав гирифта. Косо барои шӯрбо, пиёлаҳо, 4 та пиёла, қатъи 2 та чойники дига ин подсвета да он магазин пулша додаи аёдуш буромада. Ина ёш дига хелам ба фикр набинед. Глошон. Ё фарқият мекунан. 4 таи хали лали ошкаши гирифтияна. 4 таи. Аи сета будак да мехона. Будак ма ихе истифода намебурдум барои ягон меҳмон, ягон вай меомадан шиносои шавҳарам. Баъд ош мекашидам ё ки салат ё ки ягон чи мегирифтам. Анаи пиёлаву косаҳора қатъи анаи 4 та нав гирифтиян. Ҳоли бо вая чойнику боқимондаи пиёлаоша ҳоли бо миёрам. Чӣ хела тамошобинан? Чен ай вай и посуда ба фикрам узбекскиян ё ки посудаи худмона намедонам, барое ки ма Узбекистон рафтагӣ будам. Да кафеҳошон фақат ҳамин посудаҳай. Да кафеҳошон гаштагӣ будем, фақат ҳамин посудаҳояй. Да худмонам дидагиам уқа бисёр не. Ба фикрам и посудаҳои узбекиян. Баётон бошад ми кафее ки дар районмон ҳастай мерем. Ай ҳами посудаҳояй ҳамашон даже дар мо ҷое ки кассирай. Ай ҳами посудаҳо вай ҷо сохтагиян, ранги виставка барин ай ҳамиё мондагиян. Ҳар хела ҳамин нусқа. Ҳамихе тамошобинони азиз, мевагӣ бисёр овардиян ки гуфтам чӣ ба иқа бисёр овардӣ? Гуфтанд барои кӯдакҳоро хӯрданшон. Ака и хариди мевагишон дами барои ид овардиян. Охо беҳад бисёр халденик майда, лекин хонаҳомон салқинай. Бигем ки дар иҷа як 5 кило мандарин овардиян. Кӯдакҳо даронда хӯрдан. Аллакай баъд анай хали себи сирх иам 5 килояй 2 салафан банан гирифтиян. 5 килои дига бигем апелсин. Дар иҷа ба фикр меояд 4 кило айнаи сеи кабуд. Бо инай хали финики гирифтиян. Ҳамин хона пури финики, бо инай хали финикиёи ихалиш набуд. Ҳама сортиш буд, бо ихалиш набуд. Инай хали гирифтияна. Баъд писта. Инаи пистаи тоҷикистонӣ дӯст медоштагима. Анаи пистаи рисиш мегӯма. Шӯраю уқа мазза надора. Ба 3 пачка айнаи вафелни торт гирифтиян. Ай ҳами финики як 7 пачка буда хона бо як таи дига гирифтиян овардиян. Қатъиш ҳамраҳ. Як таи наи банкаи томати 2 литра овардиян. Томати сахтак. Хаёл кардам томати вай систакай ки не. Томати сахтак будай. 2 таба айнаи компотои шафтолу овардиян. Намедонам аколи таъмаш чӣ хелияй. Ваёш ки медонистам гуфтам то на. Баъд ай инаи шоколадҳо гирифтиян. Аи шоколадҳо коробкаҳош қатъи ҳар як цветша ҳаст. Гем бо аи вай гирифтиян. Айни шоколадҳо гирифтиян. Ай и 1 кило буд. Анами қашмонда. И хали дадринаш фундук дора. Хали сабука ки ба мазза хӯрак. Кӯдакҳо аллакай хӯрдааншона. Иёш инай қол бо зиёдтириш да салафанҳоҳай. Хайр аз нацветни карда да дастархони идона мемонем. Баъд дар иҷа тамошобинони азиз ина ки ай бигем моҳи августи усол то анами чоҳота мо якум бора картошка мехарем. Якум бора ки пиёз мехарем. Иҷа картошка гирифтияна. Пиёзи свежи.
иш савзия мегум ош кунам саҳари идда ало иш савзӣ хулоса ҳамаи ҳамин харид чун 17,000 шудай мевагӣ кати соку кати қанду пистаю ҳамаш пасудоҳо отдельно 5,000 22,000 да гирифтиян овардиян майдачайда помидору наҷа помидори хушрӯ гирифтияну бодринг салат кунӣ тамошо бинед ирӯз ман барои ида кулча пухтам бинед кулчаҳом дар болош ҳечи ман шакидагӣ нестим ҳамин хел пухтагиам шуна тухм шакидагӣ нестим обичный кулча ба рӯғану ба шири биз ба рӯғану ба шири биз инам хая паднос шуд бо шавҳарам вай овардам нони дедонӣ овардагиям хидмон ба хидмон бас саймона гашнича бинед тамошобино гашничи хеле банчаи калон гашничи баъд я банчаи ина хеле укроп бо копия ҳамё бода ид дадрини газет гашничи иш укроп иша ҳуй накарда бира бача ана иҷада салат кардам пиёзи наукати помидор бодринга майда реза кардам алқоту мастова ҳай ҳози гашничи укроба майда мекунам ҳози барвақтаракай ним соати ровнай дига мондагиай ина тамошобино имрӯз шавҳарам меҳмон овардан вай кардам ҳози ай мошин ваё нафуромадама давида бигем дастархон соз кардам ина чӣ хелай тамошобино ҳаракат кардам ака мо стасу надорем лекин мо курпачаҳои зебо дорем хулоса дар иҷа ҳамаи чиз ҳаст иҷа афсус ки и қанд 4 намуд набуд 3 намуд буд байни хали вафлини торт пачкошкати овардам корча лалича оварда мемонам майда мекунам меҳмони олиқадра бине даҷа шавҳарам гӯшт оварда ҳози юраш чиз мекунам шушта майда карда пакетако мегирам иш рӯғани говай ва барои нами гӯшт меган ки чи ба хитон ай молото намекушена мехарен иш гӯшти говай рӯстика ман нағз намебинам гӯшти гӯспанда ки ҷаҷо ягон катагиш неста аймо духтарим аймо кӯдаким намехӯрдум гӯшти гӯспанда ана гӯшти буза намедонам ҳоли ягон бор накуштем ки бихӯрем вақтам намеёванд ки бикушанд иншоаллоҳ ваъда додагиам ба наздики ягон буза мекушем гуфтанд тамошобинони азиз иш отдельно гирифтам ва ё 60 тоған дора кошакати барои ягон хомшӯрбо ягон авқоти суюқӣ ина ёша барои самбусаву ош мегум рӯзи ид иншоаллоҳ дар алов оши аловӣ кунам ва камкам да ҳамсоякам тақсим кунам анако зиёра да пакетако мегирам да морозилник мемонам азбаски ҳаво гармай да холодильник амонӣ ҳатто ба фикрам ки бу мегира барои ҳамақа хубтараш да морозилник мемонам шуна ҳаматон да субҳ бахайр тамошобинони азиз имрӯз числа 12 майяй мо саҳар кати поликлиника рафтестем кӯдакора гуфтан биёре прививка кунем фотимара намедонам ким чӣ хали прививка барои то 1,5 сола гишта мекардиян муҳаммад мустафора прививкаи клеш гуфтан мекунем дар иҷа мо саҳарие соат 9 ҳози шавҳарам мебиёяна меравем поликлиника
мора меёранд мемонанд бахчун мераванд кати меҳмоншон. тамошобинони азиз, иҷа поликлиникаи қишлоқи мо ҳай, ак духтури калон амиҷа. Ина иҷа да банисо агар касал шави хоб мерай, ина иҷа ак ҷои хоб мерафтагишонай. Иҷа ҳози камтар пиёда раҳа дора, айдаҳани дараш то поликлиникара. Барои комиссияи Муҳаммада ҳамаша гузаштем, ки охирон педиатр гуфтанд. Педиатри мо да анами ҳози поликлиника рафтем, нишон метиҳем. Баъд як ё Муҳаммад ё Мустафора клеш прививка кардагиян, якташа накардагиян. Ҳардуша овардам, ҳози мебинанд ҳаво гармаю, нав жемпир пӯшида. Мо тай киртаем. Саҳар қати хонавамон ки салқинакай, жемпирша нахост брора. Ана Фотимарам прививка гуфтагиян. Намедонам ҳози чӣ хали прививка ҳай. Ҳама ҷо савзи хушрӯшдай. Да даст Фотима ҳай. Ҷа шавҳарам овардак мона, не уҷа бачам далши. Ҳози анака мерем, вай мекунем. Прививкаоя мекунем. Комиссияи коғази гузаштагия барои мактаб метиҳем. Ҷон мо халос бад. Анаи здания поликлиникаи обичная, ки мақсад се кишид ҳамиҷа мебиёӣ. Упарашта взрослия, иҷа детския. Васинская участкая больница, корпус 2. Масочный режим. Субахил мебошем. Инҷа бишне ҳози педиатр мебиёӣ. Тамом мо биромадем, ҳар сешонда прививка кардан. Фотимадам баъд не хали справка додан. Шамовай кам-кам справка барои мактаб, ки мо комиссияра гузаштем. Ҳози справкая бурда да мактаб метиҳем. Тамом хона мерем. Беҳад Муҳаммад гирья кард 1 соат. Ба зур ура прививка кардан. Мустафо добровольно рафта шишт. И фақат ҳамин халия метарсалва. Ина мактаби мо, тамошобинони азиз. Ина шавҳарам кати кӯдако рафтан справкара доданӣ. ҳози справкара метиҳана, мегардан, мебиёям. Мо кати Фотима да мошин. Фотима прививкаш кардан гирья кард, ба коробкаи дорура доданаш хаб кард. Фотима деталима. О, нозуки детали сулу. Фотима ҷонима ма. дӯстони азиз, ина самбусаҳои идона тайёр шид. Якум лист шай, ҳози дуюм лист шамондум. ҳози бобади рӯзакушоӣ як зуволаи дигама бо айсара кафаш тайёр карда бо давомша мепазам. ҳозирашда 2 лист шид. Ҳаш камаки камтарак шид. Да иҷа коржикома пухтам. 12 тухма инамиҷада. 12 тухма ябне. Чихе мулоимакай. Ина иш. Гуфтам ду торт кунам, бо гуфтам аки як қиёмат амиҷа чизи чора дуюмаш гуфтам безеб нашава, барои аки русовқа хӯроям нестанд. Ина мехая акози сметанама да халта кашол кардагим овош брава 1 соат шид. Баъд инаи варёнка кати чиз мекунам, кремша тайёр мекунам. Торт ҳаст, ҳамаш кадомида интересни боша да каналам айсар шавиш то охириша. Самбусарам бароим қад вақти шуморо нагирам, гуфтам самбусорам хуш омадиян. Самбусои сер гӯшта кардам ба пиёзи свежӣ. намухая ҳози соат 8:30 шид.
мерам биззи гӯспандома маҳкам мекунам, мурғома маҳкам мекунам, меом бо даво метем.